чи тавре ки азия пlus менависад аксари бонкҳои кишвар пули миллиро ба доллар иваз намекунанд дар ҳоле ки долларро ба сомонӣ бо омодагӣ иваз мекунанд танҳо чанд тане аз бонкҳо барои харидории доллар бо пули сомонӣ ва ба миқдори маҳдуд то ду0а0 доллар барои як нафар мубодила менамоянд бонкҳои мазкур аз ҷумла шуъбаҳои бонки эсхт аввалин бонки молиявии хурд ва арванд мебошанд аммо барои мубодилаи асъор шумо бояд аввал худро дар навбат қайд намоед ин раванд метавонад бо сабаби маҳдуд будани захираҳои доллар дар саррофон якчанд рӯз тӯл бикашад тиҷорат ба доллар ниёз дорад ва шумораи зиёди мардум маблағҳои худро бо ин асъори хориҷӣ сарфа мекунанд дар баробари ин воридшавии доллар низ коҳиш меёбад изҳор доштан дар бонки арванд камчинии доллар ҳатто ба ирсолкунандагони маблағҳо ба хориҷа тавассути бонкҳои тоҷикистон таъсир расонд имрӯз барои интиқоли доллар ирсолкунанда бояд ин асъорро дошта бошад мубодилаи сомонӣ ба доллар тавассути нуқтаҳои интиқол анҷом дода намешавад ба шарофати истиқлолу озодӣ ваҳдати миллӣ ва сулҳу субот мардумимо ҷолиби диққат аст ки режими раҳмон мавҷудияти падидаҳои бӯҳрониро дар иқтисодиёт ё низоми пулӣ эътироф намекунад ва баръакс дар бораи беҳтар шудани сатҳи зиндагии аҳолӣ ҳарф мезанад ёдрас бояд кард ки дар соли 2018 тибқи хулосаи бонки ҷаҳонӣ оид ба муҳоҷират ва рушд интиқоли маблағҳои муҳоҷирони меҳнатӣ дар ҳамон сол 31 аз маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил карда буд дар соли 2019 бошад интиқоли пул аз муҳоҷирони меҳнатӣ аз русия танҳо 26 мллиард долларро ташкил карда буд барои муқоиса буҷаи давлати тоҷикистон барои соли 202 27 миллиард долларро ташкил кард тибқи маълумоти бонки марказии русия дар пасманзари чораҳои карантинӣ дар русия ҳаҷми интиқоли пул аз русия ба тоҷикистон дар нимаи аввали соли 2020 ба чил фоиз коҳиш ёфтааст 25 ёки се00 миллион рубл агар интиқол шавад ар